Салому алейкум бардорон, иншоалло ҳаматон соз ҳастем, хуб ҳастем бардорон. Як объявление важен доштем барои касоне ки мехоҳанд соҳиби ҷойи кор шаванд, ҳамвода дахл дорад. Хоб пешакӣ як рекламаи худмона кардан мегзарем, баъд чақчақ мекунем нашод кор. Касоне ки мехоҳанд перескат граница кунанд ба самолёт, намехоҳанд ки ба мошини 2 сутка бираванд биёянд, уже заёб шудагианаи штарафта омадан, марҳамат муроҷиат кунед компанияи Рӯи Сафед. Хоб ай Москва боша, ай 12 то 14 ҳазор самолёт, гостиница, билет туда-обратно, ҳамаш дар дурунош такси, ҳамаш дар дурунош бардоро ғайри питанитон. Муроҷиат кунед бардоро, иншоаллоҳ мефаҳмонем чӣ гапай, ҳамаша мегӯем. Абад нашод ҷойи кор компанияи Рӯи Сафед мехоҳад ки 2 нафар ба лаёқат ҳам блогерира, 2 нафаре ки ҳам блогерӣ карда тона, ҳам хуб саводи хуб дошта тона ки шитоби навистанда клиентода ҷавоб дода бутона. Ай сабабе ки смсо бисёре ҳам дар Instagram, ҳам дар WhatsApp, ҳам дар имо, Telegram ростига бисёраш беҷавоб мондаиста. Ҳамин сабаб мо мехоҳем 2 нафар коригар ба худмона гирем. Хоб сину сол важни нестай, не ки главне забони русӣ ва англисиро хуб битона нависта бутона. Мақсад забони англиса гап заданаш шарте нест, не ки навистану хонданаш обязательно шартай. Баъд як дар чӣ буд намедонам, як ҳафта пеш мо дар 2 нафар занг зад ки типа номи компанияи мо дар имо кадоми сайт ки шудай, типа ора фиреб кардай, компанияи Рӯи Сафед навистай. Бародаро чизе ки ай номи компанияи мо ҳай, номерое ки мо боша, мо отвечат мекунем бародаро. Чизе ки номерои мо нестай, илтимос мо дар нашод иш гап назанед. Мо чизе ки хидмат мекунем, ай номи компанияи хидмона, рақамҳои хидмона мондагием, ҳамин 915 28 942. Чизе ки перевод меша, чизе ки мебурояд ба ҳамин номеро иншоаллоҳ. Ягон номери дига ҳаракат мекунем, мо истифода набарем. Барои ҳамин агар дидем ки дига номериҳо лучше оплатид накунед, ай билет нагире, гифтан бошем, мо отвечат намекунем, барои ки ини мо нестай бародаро. Ҳозир ман метавонам любой чӣ бигирам дар имо бикушам, имо мақсад ягон хеле ограничение надорад ки як ном дар номи як одам боша. Instagram боша, Instagram авиакассаи Рӯи Сафед, мақсад бидроед чизе ки ҳастай мо худ мо отвечат мекунем. Вақте ки дар сайти мо навистен, мо отвечат мекунем. Марҳамат бародаро, касоне ки мехоҳанд соҳиби ҷойи кор шаванд, муроҷиат кунен. Не ки илтимос просто барои зарплата напарсен, ради интерес напарсен, мақсад кадоме ки ҳамин чӣ ай дасташ меояд ва важне мехоҳад ки ҳамин кор дар дуроя. Марҳамат муроҷиат кунед, иншоаллоҳ 2 нафар мегирем.